салому алейкум дӯстони азизам, рӯзи ҳамаи шумо ба хайр шодӣ бошад. Умедворам ки ҳаматон хубу тансият ҳастед. ҳозир духтаро бо ҳамроҳи апам мо бозори Корвон рафта истодаем. Михал Халиҷона хати мо гирифтем кайласкада ин шир мехӯрад гуфта намонем шахонада хатимон гирифтем. ҳозир аку меравем. Духтаро ҳозир мо автобуста шиштем барое ки кайласка дорем. аз ҳамин сабаб гуфтем бо кайласка автобуста равем. бисёр хел майда карда меравем. шумоям ҳамроҳи мо бошед. духтаро влоги моя та охирша тамошо кунед ва моро ҳамроҳӣ кунед. духтаро ин шаҳр да ҳамин хел ободӣ шудааст. Тоҷикистон ҳар як чизое кардианд ки мебинӣ ҳавасат мебиёяд. инамин чойнику пиёлаҳоро хостам ки барои шумо нишон диҳам. бинед чӣ хел хушрӯ аст. дӯстони азизам, мо аллакай Корвонда расидем. бинед дар пеши Корвон ҳамихел якта ёлкаи калон сохта мондиям. ҳамихел пешаша навигарӣ кардиям. ҳозир бо Корвонда ҳамихел ремонт рафтестай. хостам ки ҳамихел чизоя ба шумо нишон диҳам. духтаро инҷоя бинед чӣ хел хушрӯ кардиан. ҳамихел 2022 сол ҳамихел мондиан. имсол соли паланг будааст. бо инҷада I love you Корвон нависиян. ҳамихел беҳад навигариҳои хушрӯ шудааст. марҳамат духтаро, шумоям тамошо кунед. ҳозир дӯстони азизам, аз як ҷо ҳамихел материалҳо харидастем барои курта духтан. апам ҳаминҷа гирифтиян. материалҳоша ҳаминҷа гирифтиян. мадан махқул шуд. ҳаминҷа омадем. ҳозир бо гирифта истем ҳамихел як ду либоса. баъд хона меравам нишон метиҳам шумода духтаро. боз хостам ки ҳамихел барои шумо кам кам ягом чизи либосҳои Корвона нишон диҳам. беҳад чизои хушрӯ баромадаи барои арӯсако. ин чаканоя бинед духтаро барои кӯдакои майда кам даже ҳаст. ҳамихел чакан духтагӣ тайёр. ҳамихел либосҳои чакан духтагӣ барои арӯсо, барои наврӯзӣ одамо мехаранд мепӯшанд. беҳад хушрӯ. бо духтаро дар ин ҷо омадем барои шумо хостам ки намихел пасудаҳоя камтар сиёмка кунам ки шумоям бубинед. ҳамихел талеркаву косаҳои ҳар намуди новинка, ҳар хел чизои нав ба нав баромадааст. инҷада бошад ҳамихел гулҳо тайёр мекардианд барои арӯсо, домодо. дӯстони азизам, ҳозир акнун мо хона рафта истодаем. бовар кунед беҳад бо кӯдаки майда қин будааст бо Корвонда гаштан. барои ҳамин мо қадар барои шумо сиёмка накардам духтаро. ҳамин дараф ҳамун ҷои дар корӣ рафтему харид кардему рафтестем акун хона. иншааллоҳ ки хонада ки расидам боз барои шумо нишон метиҳам. он қадар чизам харидагӣ нестаму хай шумоям бубинед. як дута либоса харидем. ҳамихел материалҳоро нишон метиҳам. бо нархоша мегӯям кадомида интересни бошад хай мебинад. духтаро мо аллакай хонада расидем. ҳозир ҳамихел либосҳоя нишон метиҳам ки чӣ харидам. ин либосҳоя мебинед нои апам харидагӣ ҳастанд. ҳозир ман чизои худам аввал нишон метиҳам. якта ҳамихел резина харидам барои мӯи сара қапидан. беҳад кӯбанка мекунӣ ҳамихел мӯи сарата маҳкам мекунӣ. ҳамин резинка беҳад нағз аст. якта ҳамин гирифтем. ин резинка 10 сомон будааст. ба ин ҳамихели якта материал гирифтам духтаро. инам хостам ки курта эзор дӯзам. ҳамин апаам свети кабуташа гирифтагӣ буданд. манда вай он қадар махқул нашуду. анамин фиолетовияш ба ман махқул шуд. вайам светаш хушрӯ буду. манда чӣ хеле ки нафориду. анамин светаш бисёртар махқул шуд. боз яктаи дигар айни материал гирифтам. материали кабут. инашам ҳамихел курта эзор медӯзам. инам ин буд свети сурхаша не ки ман кабуташа гирифтам. ино метраш 25 сомон. дар ин ҷо мо 2 метр гирифтем 50 сомонида. барошон беҳад паҳми хушрӯанд. курта эзор ба ҳазор медӯзӣ ба ин материалҳо.
духтаро, боз ана михел ду намуд паплин гирифтам. Ин паплинако манда махфуз шудан, аз ҳамин гирифтем. Аз зардаш қати апам яхела гирифтем, неки ман бо ин хел якта кабута гирифтам. Иноя барои хонада медузам, хонада сабукак мепӯшам. Ина ин як намудаш, ҳамин хел кабути гулча доракай. Ана ин дуюмаш аст, дуюмаш ҳам хели зарди дарахтак дорад. Беҳад ина материали хушрӯ. Ино 3 метраш 45 сомонӣ фурӯхтестанд. Ҳамин корвонда дидем, ҳамино маххол шудак. Ман хел ду паплин гирифтаму дута курта. Ана ин либосоя апам харидан. Якта хали курта харидян, материал харидян. Ино як куртаи ба худашам медузанд. Баъд ки духтан нишон метиҳам шумода чӣ хали курта духтем гуфтаамаша. Якта дигарам хали метражне гирифтем барои остину почоҳои куртаҳо. боз барои духтарашона ина хел нумолчаакҳо харидян. Ин нумолчаакҳо 5 сомонӣ фурӯхтестиянд дар бозор. хеле нумолчаакҳои хушрӯак барои кӯдакое ки нумолча мебанданд. ҳамино беҳад нағз. боз якта дигар материали ранги ман гирифтан. чӣ хеле ки гуфтам, анам хали зардак ранги ман. Якта дигар хали тигрӣ гирифтан. беҳад апай ман куртаи тигрия нағз медидиян. барои ҳамин фақат мебинанд куртаҳои тигрия маххусон мешаванд. ҳамин хел якта гирифтиян. духтаро ина миноя бо харидиян. иноя гуфтанд ки куртаҳои барои зимистонам медузам. хел материалҳои ғавса гирифтиян. ино метрашон 30 сомонӣ. дар инҷа 2 метри ба фикрам гирифтагӣ аста. ино 1 метраш 30 сомонанд. инам хел ғавсагаки хушрӯ. иноя ягон хел куртаи барои зимистон медузанд. ана ин куртаҳои ман буд. ана ин чизҳои харидагии апам. боз духтаро барои микаиҷонаву барои апам ба бачаша михали мошинчаакҳо харидем. ино мошинчаакҳо як донаш 3 сомон. мо 7 гирифтем 20 сомонда 7 дона михал мошинча гирифтем барошона. михал мошинчаакҳои сахтагаки хушрӯ донаш 3 сомон. боз михал як пачка айнамин ваё гирифтем. бозичаакҳо гирифтем барои кӯдакора. ино як пачка 6 ёки 7 дорад 20 сомон будак. инам хел барои кӯдако ки хурсанд шаванд бозӣ кунанд гуфта барошон хел чизҳо гирифтем. иқа бозӣ мекунанд, иқа бозӣ намекунанд. хай оста хел бозӣ карда мешинанд. духтаро инҷада бо 5 кило сев дар ҳамун раҳо фурӯхтеста буданд 10 сомон. мо хел харида омадем. севакҳои бамазаакану неки хеле ҳар ҷош задагӣ будааст. духтаро намин буд чизҳои харидагии мо. кати гӯдак он қадар гашта натонистем. ҳоли бисёр чизҳо монда нахарида. иншаалло ки бо рафтем боз мехарем. духтаро дар инҷа бошад апам аллакай курташа пора карданаш шурӯъ кардааст. михел курташа пора кардеста. ҳоле ки боз духтанаша ё ин ки тарзи тайёри куртаро ба шумо ҳам нишон метиҳам. дар инҷа бо шумо хайри хуш мекунам. хайр дӯстонам. боқӣ дар паноҳи худо бошед.